салом мухлисони барандаи суперҷоми Испания ва ғолиби Эл Классикои аввалин дар соли 2023. Ғалаба ба даст омад, вале даромад чӣ? Чаро ин ҷоиза барои Барселона муҳим аст? Рафиня ба Барселона дигар лозим нест? Наздикони Депай оиди гузаришаш чӣ мегӯянд? мехоҳед ҷавоби ин ҳама саволҳоро фаҳмед? Пас тугмачаи лайкро зер карда обуна шавед. Мо барои шумо хабарҳои ҷолибро пешкаш мекунем. Свет, мотор, камера, го! дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. 1x сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $200 бо промокоди барсатиҷи. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона барандаи суперҷоми Испания. Ин ҳам як тараф. Бошгоҳи каталонӣ дар финал рақиби асосии хешро, яъне Реал Мадридро ночор сохта бо ҳисоби 1-3 ғалаба ба даст овард. албатта ки ин ҷоиза барои мухлисон, роҳбарiyat, бозингарон ва аз ҳама муҳим сармураббии дастаи Барселона хави аҳамияти хуса дошт. бечора ба фикрам шабҳо хобаш намебурд аз танқиду дашном шунавидан. пеш аз оғози ҳунарнамоӣ дар суперҷом низ хави гуфта буд ки ман агар бо Барса соҳиби ҷом нашавам, сари маро шумо мехӯред. мардак ба лафзаш истод. ҳайатеро ба майдон баровард ки Реал муқобилаш истодагарӣ кардан натавонист. ин аввалин ҷоиза барои хави дар Барселона ба ҳисоб меравад. хай, сухан дар ин бора бисёр аст, вале ҳозир ҳама гап сари маблағ меравад. чӣ миқдор маблағ Барса барои баромадаш дар суперҷом ба даст овард? ғалаба дар суперҷом барои бошгоҳи каталонӣ 12 миллион евро фоида овардааст. даста дар таърихи ин мусобиқа серҷоизатарин бошгоҳ ба ҳисоб меравад. аз дигар тараф ба ин рӯйдод баҳо хоҳем дод ки чаро суперҷом барои Барселона ин қадар муҳим буд. сабабҳо зиёданд, вале якум мебояд онро қайд кунем ки Барселона бидуни Месси ҳам комёб гашт. даста исбот кард ки бе ёрии Лео ки бомбардири бошгоҳ ба ҳисоб меравад, метавонад ҷоиза ба даст орад. дуюмин омили муҳим ин ғалаба ба Реал буд ки дар рӯйхати дастаҳои бузурги аврупоӣ шомил аст. ғалаба дар Эл Классико ҳамеша дар ҳама ҳолат муҳим буду мемонад. акнун Барса ҳам суперҷомро ба даст овард, ҳам дар Ла Лига пешсаф мебошад. ин чиз зарбаи сахт барои дастаи шоҳона гашт. омили сеюмро метавон гуфт ки ояндаи хави ҳал шуд. хави аввалин ҷомашро билохира ба даст овард ва ҳамакнун даҳони кунҷковон ба муддате пӯшида мешаваду оиди ин масъала гапу чап кам мебарояд. 13 ҳафтаи охир барои хави серфишор буд. акнун ӯ метавонад як нафаси озод кашад. омили чаҳорум ин ба рӯҳияи даста рабт дорад. оғози сол бо ғалаба ва ба даст овардани ҷом албатта ки барои бозингарону кулли даста фазои хубро ба бор меорад. маҳз ҳамин оғози солро мухлисон аз Барса мунтазир буданд. ҳадафи навбатӣ ин баромади сазовор дар Лигаи Аврупо мебошад. набояд мусобиқаро бо чашми кам дид ва бояд устуворона ба пеш ҳаракат кард. бошгоҳи Барселона бо ҷаҳди зиёд гуфти гапо задаю куфта Рафиняро тобистон харидорӣ кард. нимаи аввали мавсим бозингар он қадар аз худ дараки зиёд додан наметавонист. ҳама дар интизори он буданд ки баъди ҷоми ҷаҳон бозингар кушода мешавад ва ҷои худро дар ҳайат меёбад. баъди кушода шудани равзанаи трансферии талабгорони Рафиня ба шикораш баромаданд ва Арсенал яке аз он дастаҳо ба ҳисоб меравад. бошгоҳи Барселона нархи ҳамлагарашро 100 миллион евро гузоштааст. тахмин меравад ки баъди нокомӣ дар хариди дигар ҳамлагарон Арсенал талош хоҳад кард то ҳадди ақал Рафиняро ба Лондон барад. Барселона дар асл ӯро фурӯхтан намехоҳад, вале агар пешниҳоде ба нархи онҳо мехоста шавад, маслиҳат хоҳанд кард. наздикони Рафиня хабари тарки даста карданашро дар зимистон рад мекунанд. ҳадафи Рафиня бо Барселона комёб шудан аст. ёдовар мешавем ки Рафиня аз Лидс ба Барселона тобистони гузашта бо арзиши 65 миллион евро гузариш карда буд. дар ҳисоби амлагари 26 сола дар 23 бозӣ анҷом дода 3 гол ва 5 партофи натиҷабахш қайд шудааст. тӯли ин рӯзҳо хабари гузариши Депай хело зиёд ба нашр баромада истодаанд. сараввал гуфта мешуд ки Атлетико ҷиддӣ гуфтушунид бурда истодааст. дар миён дастаи Интери Милан низ ҳамроҳ шуда ба ривази Депай бозингари худ Кореяро пешниҳод намуд. Барса бо кадом роҳе набошад мехоҳад ӯро фурӯшад ва сабукии иқтисодӣ гирад. вале дар ин маврид ҳамаш аз Депай вобастагӣ дорад. адвокати Депай изҳорот дод ки оиди гузариш ба дигар даста ягон гуфтушунид нест. Депай пешниҳоди қабул накардааст. вале ба инам нигоҳ накарда Педро Марата рӯзноманигори испанӣ хабар дод ки ҳамлагари нидерландӣ ба пешниҳоди аввали Атлетико розӣ шудааст. ӯ ба Мадрид меравад ва нархи гузаришро Барса 7 миллион евро гузоштааст. аммо дастаи шаҳри Мадрид ягон танга намехоҳад барои гирифтани Депай сарф кунад.
аз ҳад зиёд ҷамъ кардани ҳамлагарон имрӯз акнун дарди сари Лапорта шудааст. Барса маҷбур аст ё ҳозир ё баъд аз Депай ҷудо шавад, вале даста мехоҳад фоидаи каме ҳам бошад аз ин трансфер кор кунад. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.